дар доираи иқдоми трофи тур 5 феврал барои аввалин бор дар таърихи ҷоме ки ба ғолибони мусобиқоти қаҳрамонии футболи ҷаҳон тақдим мегардад ба Тоҷикистон оварда мешавад. Ин ҷом дар Душанбе ба маърази умум гузошта хоҳад шуд. Ба иттилои мақомоти Федератсиони футболи Тоҷикистон, ҳамаи хоҳишмандон метавонанд ҷоми расмии мусобиқоти қаҳрамонии футболи ҷаҳонро ки ФИФА Федератсиони байналмилалии футбол мегузаронад бубинанд ва бо ин ҷоизаи афсонавӣ аксбардорӣ кунанд. Дар доираи ташрифи ҷоизаи аслии ҷаҳонии футбол ба пойтахти Тоҷикистон, меҳмонони чорабинӣ инчунин имкон доранд ки дар барномаи дилхушӣ ширкат варзанд. Кристиан Карамбе, қаҳрамони ҷаҳон ва Аврупо, ғолиби дукаратаи Лигаи қаҳрамонҳои УЕФА, собиқ нимҳимоятгари дастаи мунтахаби Фаронса Ҷоми ҷаҳонии футболро ҳангоми сайри он ба Душанбе роҳбаладӣ мекунад. Дар доираи сайёҳати ҷаҳонӣ, ҷоми қаҳрамонии ҷаҳон оид ба футбол ба 50 кишвари ҷаҳон, аз он ҷумла ба Тоҷикистон ташриф меорад. Ташрифи ҷоми ҷаҳонӣ ба Тоҷикистонро Федератсиони футболи кишвар дар ҳамкорӣ бо ширкати Кока-кола ташкил кардааст. ҷоми мусобиқоти қаҳрамонии футболи ҷаҳон ҷоизаи аслест ки ба ғолибони қаҳрамонии ҷаҳон супурда мешавад, вале дар ихтиёри ФИФА мемонад. ҷом аз тиллои холӣ сохта шудааст ва 6,175 килограмм вазн дорад. Он аз ду пайкараи инсонӣ ки кураи заминро болои дастҳояшон бардоштаанд иборат аст. Бо чунин намуд ҷоми расмӣ аз соли 1974 вуҷуд дорад.